сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими муаррификунандаи давлату миллат, таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои мардумӣ ба шумор рафта, рушди он ба инкишофи ҳамаҷонибаи соҳаҳои иқтисодӣ аз ҷумла соҳаҳои хизматрасониву маишӣ ва истеҳсолӣ мусоидат менамояд. маҳз ба ҳамин хотир аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2018 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардида, ба рушди ҳамаҷонибаи ин соҳаи ояндадор дар мамлакат заминаҳои воқеӣ, ҳуқуқӣ ва бунёдӣ гузошт. яке аз дастовардҳои муҳиме ки дар соли 2018 дар риштаи сайёҳии шаҳри Душанбе ба даст омад, ин таъсиси шуъбаи рушди сайёҳӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мебошад. ҳамзамон барномаи рушди сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2018-2020 ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 22 августи соли 2018 ва қарори навбатии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 8 августи соли 2019 нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020 дар шаҳри Душанбе қабул гардид, ки барои рушди ҷанбаҳои гуногуни сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе заминаи мусоидро фароҳам овард. шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббусу дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат сол аз сол симои зебову замонавӣ касб намуда, дар он инфраструктури зарурӣ барои ҷалбу қабули сайёҳон бунёд гардида истодаанд. бояд гуфт, шаҳри Душанбе рӯз аз рӯз зебову дилрабо гашта, тибқи дастуру супориши раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ иншоотҳои замонавӣ барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ бунёд мегардад, ки бевосита ин имкон медиҳад бештари сайёҳон ба ин шаҳри зебову дилоро ташриф биёбаранд. ҳоло дар шаҳри Душанбе фурудгоҳи байналмилалӣ, вокзали роҳи оҳан, 37 меҳмонхона, 81 тарабхона, 125 қаҳвахона, 35 мағозаи армағонфурӯшӣ, 5 маркази дилхушӣ, 157 ошхонаҳои миллӣ, 4 чойхонаи миллӣ, 17 боғи фарҳангӣ ва фароғатӣ, 14 гулгашт, 4 кӯли шиноварию истироҳатӣ, 66 марказҳои савдо, 31 бозор, 23 ёдгориҳои бостонӣ, монументалӣ ва меъморӣ, 94 ширкати сайёҳӣ, 306 муассисаи табобатию профилактикӣ, 900 иншооти варзишӣ таъиноташ гуногун ва 7 театри касбӣ, 9 осорхона, 6 амфитеатр ҷойгир буда, ҳамарӯза талаботи садҳо меҳмонони дохиливу хориҷиро қонеъ мегардонанду дар аксари ин маконҳо гӯшаҳои сайёҳӣ ва мағозаи армағонҳои миллӣ ташкил карда шудаву меҳмонону сайёҳоне ки ба шаҳри Душанбе ташриф меоранд, маълумоти даркориву армағонҳои барои худашон писандро аз ин маконҳо дастрас карда метавонанд. дар ин давра барои шароити мусоид фароҳам овардан барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ як қатор меҳмонхонаҳои замонавӣ дар шаҳри Душанбе бунёд гашта, ҳамзамон якчанд лоиҳаҳои дигар рӯи кор гирифта шуданд. ёдовар мешавем, ки 11 июли соли 2019 дар қасри миллат бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ муаррифии лоиҳаҳои бунёди 9 меҳмонхонаи нав дар шаҳри Душанбе баргузор гардида буд.
зимни муаррифии тарҳи иншооти бунёдшаванда ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар давоми 2 сол сохтмони 9 меҳмонхонаи замонавӣ бо 630 ҳуҷра барои қабули беш аз 1000 нафар дар як вақт пешбинӣ шудааст. зимни муаррифии иншоотҳо президенти мамлакат барои такмили лоиҳаҳои бунёди меҳмонхонаҳо маслиҳатҳои муфид доданд. инак баъди такмили лоиҳаҳо барои оғози корҳои сохтмонӣ иқдом пеш гирифта шуда, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Ҳабиб Аҳрорӣ ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе барои оғози корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхонаи бисёрошонаи замонавӣ санги асос гузоштанд. бунёду ба истифода додани меҳмонхонаҳои наву муосир тадбири муҳими таъмини инфрасохтори сайёҳӣ дар доираи солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мебошад. Республикаи Ӯзбекистон шаҳри Бухоробан омадем. хеле мо хурсанд, рахмат президент оба раёи яла каран, моя хурсанд каран, мана омдем хештабороя дидем, хеле хурсанд шудем. хеле дига шудак Душанбе. авваланки Душанбе не нашнохтем ин шаҳра хештаборона моя гирифта давр зада гаштем, ҳама ҷа дидем. вай давр дига буд, ҳозир дига давр шудааст. шаҳраш ҷуда хушрӯй шудагӣ. инчунин дар ин давра бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сомонаи расмии сайёҳии шаҳри Душанбе бо суроғаи cw.dushanbe-travel.tg фаъол гардида ҷиҳати баланд бардоштани маданияти хизматрасонӣ дар иншоотҳои сайёҳӣ, таҳияи маводҳои таблиғотии соҳа аз қабили муаррифиномаи электронии сайёҳӣ 500 адад, маълумотнома ва буклет 5000 нусха, харитаҳои сайёҳии шаҳри Душанбе дар ҳаҷми 3000 нусха. ҳамчунин 2 видеоролики мавзеъҳои фарҳангиву сайёҳии шаҳри Душанбе бо забонҳои русӣ ва англисӣ омода гардида дар шабакаҳои телевизиону интернет нашр шуда баҳри муаррифии имкониятҳои сайёҳии пойтахт. видеоролики мазкур дар шакли диск бо лифофаи махсус барои тӯҳфа ба меҳмонону сайёҳони пойтахт дар ҳаҷми 400 адад диск омода ва дастрас шудааст. барои боз ҳам рушд додани соҳаи сайёҳии шаҳр дар ин давра якчанд озмунҳо, конфронсу семинарҳо бо иштироки олимону муҳаққиқони соҳа, баргузории курсҳои омӯзишӣ аз қабили дуретгариву заргарӣ, кулолгарӣ ва дигар тадбирҳои судманд андешида шуда як қатор корҳои дигар ба анҷом расонида шуданд. дар ин давра дар ҳамбастагӣ бо ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва терминали мусофиркашонии шаҳри Душанбе Asian Express баҳри муаррифии имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе ва ҷалби бештари хориҷиён ба мавзеъҳои фарҳангиву сайёҳии шаҳри Душанбе гӯшаи иттилоотии сайёҳӣ ифтитоҳ ёфтанду беҳтарин нафаронро мутасадди гузоштанд, ки то барои сайёҳон маълумоти зарурӣ ва саривақтиро бо одоби хосу меҳмоннавозии тоҷикона пешниҳод намоянд. ҳамзамон видеоролик дар шакли китобчаи электронии шаҳри Душанбе планшет ҳамчун тӯҳфа ба меҳмонону сайёҳон бо нишон додани ҷойҳои диққатҷалбкунанда ва зебо, корхонаҳои саноатӣ, инчунин пешравиҳои пойтахт бахусус дар самти сайёҳӣ бо маълумотҳои дақиқ ва бо забонҳои хориҷӣ дар ҳаҷми 500 адад аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе омода гаштааст, ки воқеан ҳамкори сайёҳонро барои тамошои шаҳри Душанбе дучанд осон мегардонад. дар ин давра бори нахуст дар арафаи таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе аз 23 то 24 марти соли 2019 фестивали байналмилалии Наврӯз мероси фарҳангию сайёҳӣ бо иштироки намояндагон аз бародаршаҳрҳо баргузор карда шуд. бояд гуфт, ки имрӯз Наврӯз ҳамчун бренди сайёҳии тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ шинохта шудааст. ҳамзамон дар доираи ин фестивал дар кохи суруш форум таҳти унвони Наврӯзи Душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангию сиёсӣ баргузор гардид. форуми мазкур бо мақсади ҷалби бештари сайёҳон ба шаҳри Душанбе, ташвиқу тарғиби фарҳангу таърихи қадимаи халқи тоҷик, инчунин имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон бахусус шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуда буд.
It's a great honor for me to be in Dushanbe. ман хело хушҳолам ки ба тоҷикистон шаҳри душанбе омадам ва ин ҳам дар айёми ҷашни зебои наврӯз. ҳавои тоҷикистон барои ман бисёр писанд омад. мо дар ҷашни наврӯз рақсу хушҳолӣ зиёд кардем. ҳамзамон дар ин давра баҳри ҷалби сайёҳон фестивали тобистонаи душанбе 2019 ва фестивали таомҳо ва мусиқӣ бо фарогирии беш аз 100 000 нафар сокинону меҳмонони пойтахт баргузор гардид ки дар он сарояндагони дохилию хориҷӣ баҳри болида гардонидани хотири меҳмонон ва сокинони пойтахт ҳунар همه کار دستی خیلی کار دستی بسیار نفیس و زیبا. شهر ما تغییر یافته خیلی همش ماشاءالله ساختمان سازی و رشد داره میکنه. ёдрас бояд шуд ки шаҳри душанбе бо дар назардошти як қатор муваффақиятҳои чашмрас доир ба рушди сайёҳӣ 3 октябри соли 2019 зимни баргузории ҷаласаи навбатии вазирони сайёҳии кишварҳои созмони ҳамкории иқтисодӣ ҳамчун пойтахти сайёҳии кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ барои солҳои 2020-2021 пазируфта шуд. ҳамзамон шаҳри зебову дилораи душанбе тибқи назарсанҷиҳои агентии турстати Федератсияи Россия ба даҳгонаи шаҳрҳои амтарини кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ба даҳгонаи беҳтарин шаҳри сайёҳат ва сафари шабона дар ҷашни соли нав арзёбӣ гардидааст. ёдрас бояд шуд ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва талоши роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар роҳи муаррифии таърихи пурғановати меъмориву шаҳрсозӣ, иқтидорҳои сайёҳӣ ва табиати дилфиреб пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар саммити Федератсияи умумиҷаҳонии туристӣ ки аз 7 то 9 сентябри соли 2018 дар шаҳри Чиндаои ҷумҳурии халқии Хитой баргузор гардид, ба узвияти Федератсияи умумиҷаҳонии шаҳрҳои туристӣ пазируфта шуд. чихеле ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид меварзанд, сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими бо шуғл фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат, баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, рушди дигар соҳаҳои хизматрасониву истеҳсолӣ, инчунин муаррифии таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои миллӣ ба ҳисоб меравад. ҳамзамон дар хусуси шаҳри Душанбе минтақаи сайёҳӣ ва дилрабову обод буданаш телевизионҳои байналмилалӣ аз қабили Мир 24, Пятница, НТВ ва дигар шабакаҳо барномаҳои гуногун омода намуданд ки бозгӯкунандаи сайёҳати бофароғату зебогиҳои беназир мебошад. лозим ба ёдоварист ки ҳамзамон дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо азму талошҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳр як қатор навгониҳо аз қабили автобусҳои замонавӣ, истгоҳҳои муосир, таксиҳои якранг, вайфаи ройгон дар боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳр ҷорӣ карда шудааст ки ин метавонад кори сайёҳону меҳмонони пойтахтро ба маротиб осон гардонад. дар воқеъ боиси шодмонист ки Рустами Эмомалӣ тавонист ормонҳои ин шаҳрдоронро рустамона рӯи кор орад ва Душанберо гулшаҳр намояд. Кори нек, меҳнати некро ситоиш бояд кард. симои имрӯзаи Душанбе ҳар як сайёҳи дохиливу хориҷиро ба ҳайрат меоварад, зеро Душанбе шаҳр ба таври афсонавӣ тағйир ёфтаасту рушд карда истодааст.